Бепул суханат асар надорад, эй. Ҳоле ки ту дорӣ, хар надорад. Ду гадо дар як сари кӯча нишастан як замон, якдигар кардан ҳақорат, ту фалону ман фалон. Як якеро мушт бизад, бо ҳамдигар гӯштингирон, хӯрда гӯшти якдигар ҳарду гадо аз баҳри пул. Ишкамат гардам кунад пул, ё ки ҳозир мекафӣ дар ҷасад дурӯи Ибни Сино аз баҳри пул. Тахтаву тобут пулу, гӯру кафан ҳам пул бидод, мурдашӯю сангу гурко пул ба ғайри монкиро дар барад. Гар пул набошад, вақти мурдан ногаҳо мурда дар кӯча монад бенигоҳ аз баҳри пул, эй ҷон.